SolarForce.com. ассалому алайкум дӯстон азизон, ҳаводорони барномаи Зина ба Зина. Имрӯз бахшида ба падарбузурги тоҷикон, ба яке аз мутафаккирон, донишмандон, академики бузург Бобоҷон Ғафуров бахшидааст барномаи Зина ба Зина ва имрӯз барномаро муаррифӣ мекунад ва пеш мебарад шогирди мо. Марҳамат бародарҷон. Салому алайкум. Салому алайкум, худтон муаррифӣ мекардин? Ман Асинов Яқубҷон, донишҷӯи курси сеюми донишгоҳи молия ва иқтисоди Тоҷикистон. Шумо ин чизро медонед ки бояд ҳамин сол бо фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне ҷаноби Олӣ Эмомалӣ Раҳмон, ба ҳар як хонаводаи тоҷик бояд китоби тоҷикон тӯҳфа карда шавад. Ва мо саволи мо инчунин аст ки ин китобро ки навишааст, муаллифаш кист? Тибқи паёме ки соли равон дар таърихи 26 декабри соли 2019 ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат чунин иброз намуд ки аз фонди давлатӣ ба ҳар як хонадон, аз фонди давлатӣ китоби тоҷикон баровара шуда ба ҳар як хонадони тоҷик дастрас карда шавад. Муаллифи ин китоб кист? Муаллифи китоби тоҷикон Бобоҷон Ғафуров мебошад. Яъне академики тоҷик Бобоҷон Ғафуров. ва шуморо табрик мекунем, шумо ба саволи мо дуруст ҷавоб гардонида тавонистед. Ин тавр бошад мунтазири ҳамон тӯҳфае ки бо фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон қарор карда шудааст, яъне китоби тоҷикон. Интизораш мешавем ва ки мо ҳам соҳиби он шавем. Раҳмат. Салому алайкум, худатонро муаррифӣ мекардед? ва алайкум ассалом. Ман Кенҷаева Хиромон, донишҷӯи курси 1 донишгоҳи омӯзгорӣ мебошам. шумо медонед ки бо фармони ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаноби Олӣ, яъне Эмомалӣ Раҳмон, имсол бояд ба ҳар як фарди тоҷик китоби тоҷикон тӯҳфа карда шавад. ва мо саволи мо чунин аст ки муаллифи ин китоб кист? муаллифи китоби тоҷикон ин қаҳрамони халқи тоҷик Бобоҷон Ғафуров мебошанд. саломат бошед. мунтазир мешавем он тӯҳфаро ки аз тарафи ҷаноб ба мо пешниҳод карда мешавад ва мо ҳам дастраси он китоб кардем. салому алайкум, худатонро муаррифӣ мекардед? Ман Мамадовиди Фаррӯзод, хонандаи мактаби 1 шаҳри Душанбе, хонандаи синфи 7 мактаби 1 шаҳри Душанбе мебошам. бояд имсол бо фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаноби Олӣ пешвои миллат Эмомалӣ Раҳмон бояд як китобе ба ҳар як фарди тоҷик тӯҳфа карда шавад ва шумо медонед ки ин кадом китоб аст ва муаллифи он кист? ин китоб китоби тоҷикон аст, бояд ба ҳар як тоҷик тақдим карда шавад аз тарафи фонди президент ҷумҳурии Тоҷикистон. муаллифи китоб Бобоҷон Ғафуров мебошад. ин тавр бошад интизор мешавем он тӯҳфаро. бале. салому алайкум, худатонро муаррифӣ мекардед? Ассалому алайкум, донишҷӯи курси 1 донишгоҳи давлатии Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ. имсол бо фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаноби Олӣ, яъне пешвои миллати мо Эмомалӣ Раҳмон бояд бо фармони онҳо бояд ба ҳар як фарди тоҷик ба тоҷикон китобе тӯҳфа карда шавад аз фонди ҷумҳурии Тоҷикистон. шумо медонед ин китоб кадом китоб аст ва муаллифи он кист? ин китоби тоҷикон мебошад ки муаллифи он қаҳрамони ҷумҳурии Тоҷикистон Бобоҷон Ғафуров. шуморо табрик мекунам, ба савол дуруст ҷавоб гардонид тавонистед ва ин китобро шумо худ хондаед? Хондаем. саломат бошед. ва ин буд барномаи Зина ба Зина ва бо як барномаи дар бораи Бобоҷон Ғафуров ва китоби он. бо шумо хайрхуш мекунем ва бо шумо мамдам Рамазон. дӯстои азизу арҷуманд, ин буд ки мо имрӯз бахшида ба мутафаккири Тоҷикистон, яке аз академиҳои машҳури Тоҷикистон, қаҳрамони Тоҷикистон, академик Бобоҷон Ғафуров маъруза кардем. аз якчанд мардум, толибилмон, донишҷӯён, мактаббачагон, талабагон пурсиш кардем ва натиҷаи онро худи шумо дидем. хуб, бо чӣ қадар азоб машаққат
این پدر بزرگ ما اکادمیک باباجان غفورов با این کاری خود، با این نشان دادن که تاجیکان واقعا ملت کهن بنیادن، واقعا یک ملت هستند که نه تنها در مشرق زمین یا اینکه نه تنها در دولت‌های اتحادی سابق شوروی نشان داد، بلکه در تمام دنیا ما را معرفی کرد، شهرت بخشید و شهرت ما را یار گردید که ما واقعا امروز یک ملتی با تمدن، با فرهنگ، با معرفت، با معارف گشتیم. با همگان، با یک و یک شما آرزو دارم که مثل این پدر بزرگ ما، مثل باباجان غفورов، طالب علم، دانشمند، متفکر، نه تنها برای خود بلکه برای کل جامعه، برای کل ملت، برای کل پیشرفت و نسل آینده همین گونه باید سهمگذار کنیم، سهمگذار باشیم. صحت و سلامت و سربلند باشید تا موضوع آینده. renderforce.com